дар ошёнаи ҳаштуми ана ҳамин бино духонагаи фурӯшӣ дорем ва ҳозир меравем онро аз дарун ба шумо нишон медиҳем. як хонаи дастраси навбатиро ба шумо пешниҳод карданем ки духонага мебошад ва ҳозир ворид мешавем ба коридор, яъне даромадгоҳи ин хона ва мебинед ки даромадгоҳи кушоди барҳавои низ ҳам дорад. Дар ин тараф ҳоҷатхона ва ҳамом, дар ин тараф як меҳмонхона, як хонаи хоб ва дар ин тараф якто ошхона. ин ду хонагаро мешавад ки ба се хонага табдил додан ва масоҳати ин хона 101 метри квадратӣ мебошад ва ҳозир мо дидан кардем аз ошхонаи он. Ана ин мебошад хонаи хобаш ва чӣ хеле ки гуфтем қайд кардем дар ҳаштум ошёнаи бинои 16 ошёнагии тайёре ҷойгир аст ва ин бино алон ба супорида шудааст ба истифода ва 70-80% бино соҳибхонаҳо зиндагӣ карда истоданд. мебинед ки ана ин мебошад меҳмонхонаи калони барҳавояш ва ҳозир дидан мекунем аз ҳамом ва ташноби ин хона ва чӣ хеле ки қайд кардем 101 метри квадратӣ буда дар ҳаштум ошёна дар автовокзал дар наздикии мактаби 92 боғчаи кӯдакона бозор роҳи калон 150 метр наздик. ана ин мебошад ҳамомаш ва дар ана инҷо ташнобаш ва чӣ хеле ки қайд кардем дар наздикии мактаб боғчаи кӯдакона роҳи калон ва дигар чизҳо воқеъ аст. нархаш 890 000 сомон буда. боз ҳам муомила дорад. марҳамат муроҷиат кунед ба рақамҳои дар зери ин видео буда ва маълумоти муфассалро гиред.